4000 то бурда часпонданаш тунукои соза. Ина ишани тунукои соза. Чане аз заид табақа барои калидоро бисёр мезанам ку. Ишан бародара 4 ба 270 нархш 3200. салому алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. бародари имрӯз видео дар мавзӯи дар ва дарвозаҳои оҳанин мешавад. нарху навоша, размероша ҳамаша, размерош қатъи нарху навош ҳамаша гуфтаган ҳамин хеле ки мо дар видео қайд кардем. як магазине дар ноҳияи восе ҳамин чиёра мефурӯшад, соз карда бо сифати алло соз мекунад, мефурӯшад. ана даставка дорад, даставкаи бепул дорад. мисол арзон мефурӯшад, сифаташ беҳтарина, лӯбои намуд заказ мекунен, ҳамаша чӣ намуде ба шумо маҳқулай тайёр карда метиҳад. хос бо видеоша мемонем, тамошо кунед, дару дарвозаҳоро ҳамаша мебинед, хутон бо шоҳид мешавем ки чӣ хел сифатуш беҳтаринай. навози видеош мемонем, номерои ҳаму соҳибкора мемонем. мисол занг мезанен, заказ мекунен ё мерен мебинен, савдо мекунен, беҳтарин чиё тайёр мекунанд. ана видеош ябор бинен. салому алайкум бародароз, мо қарор дорем дар ноҳияи восе. боз дар инҷо мо ба шумо нархи дарои табақа, ду табақа ва нархи дарвозаҳоро мегӯем. яъне дарои табақа нархи 650 сум. ина чанд фигура дора, ин 2 намуд, 3 намуд, 4 намуд. баъд бо чӣ хеле фигура ёки краскаш маъқул бошад заказ мекунем, хело тайёрка метем. дари диққавата нархиш 1000 сомон. ина бо дари ду табақа ишан нархиш 1000 сомон. дарои табақа ҳастай бо наи фигурҳо бо мувофиқ талаб чӣ хеле ки бошам хел тайёр мекунем. наи даруношон ишонтам марҳамат. даруношон пластикӣ ам ё бода дорад, дарун берун оҳанӣ, мақсад вош бо қиматтарак 1400 сум боло. наи фигурашане аз заид табақа барои калидоро бисёр мезанам ку. ина бародарҷоно дарвозаи 4 ба 3 4 ба 3 нархиш 4500 сомон то бурда часпонданаш. наиш бародаро ишани 4 ба 3 нархиш 4000 то бурда часпонданаш тунукои соза. ина ишани тунукои соза. ҳамин дарвозаро агар бо тунукои тунук қазане 3500 мешавад. ина бародаро наиш 4 ба 270 нархш 3200 сум то бурда часпонданаш. наишам бародаро 4 ба 270 нархш 3200 сомон. бо иҷоасай фигуро дига намудош ҳастай оношани заказ када мезане метем то. ванаҷа дарвозаи арзонтаракани дорем. ина 380 ба 2.5 ёки 4 ба 2.5 хел ҳастай 2600 сум тунукои тунук қатия. наишам бародара 4 ба 270 нархш 3200 сум. бародаро дарвозаи 3 ба 4 болош арки диқоша нархиш 3700 сомон то бурда часпонданаш. хай даро ам дарои 1000 сомон. наи фигурашани ҳаста. наи дарвозаани 3 ба 4 нархиш 3700 сомон. бо касда чӣ хел фигураи маъқулаи тунукои ғавсқат, профили ғавсқатӣ уша бо заказ қатӣ мезане метем то. наи дарвозаи рӯпаромо ина 4 ба 3 ай чизои хуб қатия нархиш 4200 сомон то бурда часпонданаш. наиш бародарҷоно 4 ба 270 нархш ҳамун 3200 сомон. бисёр айда ҳамин касе дак чӣ хеле маъқул боша
дилқатӣ тайёр мекунем. метем шо профилиш хеле ҳамга глошаи бия мақсад болош чи хел бия ҳам хел тайёр кардан метем бародаро. Наҳа ин дароха дарои 1000 сума тавақа. Ина дарану берин тунка гуфтам бародаро. Дарану берин тунка 1400 сума шай. Бага чизи хуб қайд бизанам 1500 600 ам хел меша қалфои соз қайд. Боқӣ саломат бошед бародаро, дастгирӣ кунед, лайк бонед. Кайсдаки маъқулай на заказ кунад тайёр карда бурда мечаспонем шумо. Боқӣ саломат бонед. чӣ хеле ки диден видеоша мисол худаш гап задагия, мисол нархи навоша ҳамаша бо забони худуш гуфтагия бо размерош қати. ана номероша дар рӯи экран дидестен, нами занг мезанен, заказ мекунем, мисол дастафкаи бепул дора, арзон мефурӯша. мисол бо касоне ки ҳамихел рекламаҳо доранд, мисол чие доранд, мисол номерои имо ватсаби ман дар описания видео мешавад, номерои ҳамун фурӯшанда мешавад. дуроен нависен, мо суҳбат мекунем, ҳамаи шумо қати маслиҳат мекунем. ин ҳамин буд видеои имрӯзаи мо. дар канал дуроен подписатсия кунен, лайк монен, аз видеоҳои мо бохабар бошен. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.